Ассалому алайкум ҳамватанони азиз, ассалому алайкум ба кулли мардуми ғариб. Бародарҷонони азиз, дар навори имрӯза якчанд мошинҳоро баҳри шумо пешкаш менамоям ки ҳатман ба шумо маъқул мешавад. аз шумо эҳтиромона хоҳишам лайки бепула бизанед. касоне ки дар канали мо меҳмонед, подписатсия кунед ва зангулаи канала давзисе монед, то ки амарӯза видеои мо баҳри шумо пешкаш гардад. бародарҷонони азиз, такрорам шавад, бисёриҳои шумо дар канали мо меҳмонед, подписатсия карда нестед. аз шумо эҳтиромона хоҳиш, подписатсия кунед, лайка бизанед. хуб дӯстони азиз, навори имрӯзаро шурӯъ мекунем. мошини аввалини мо BMW тройка, солаш 1998, мотор 1.8, сӯзишвориш бензин, коробка передачаш механик. мошин состояниш хуба, ягон дар надорад. 4 дар электропакет, самбуфер, 4 фар, кондиционер кор мекунад. мотор ходовой 4 баллон навайзадагӣ пусидагӣ надорад. мошин краскаталаб ҳам нест, дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин айни ҳол дар ёвон, нархша 44 000 сомон гуфтесай. марҳамат, касе мошин харид, рақамҳои соҳибаш дар болои экран аст, занг занед, дигар маълумоташа ахири соҳибаш пурсон шуед. хуб дӯстони азиз, мошини навбатии мо Opel Astra F дар кузуфи хачибек, солаш 1996, мотор 1.6, сӯзишвориш бензин ва газ, коробка передачаш механик. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин айни ҳол дар хуҷанд, нархша 35 000 сомон гуфтесай. марҳамат, касе мошин харид, рақамҳои соҳибаш дар болои экран аст, занг занед, бо муомила дорад. мошинча состояниш хуба, ягон дар надорад, краскаталаб ҳам нест, мотор ходовой 4 баллон навайзадагӣ пусидагӣ надорад. соҳиби мошин дар боло қайд карда ки мошин 100% ягон дар надорад. марҳамат, каси харидор занг занад, бо муомила дорад. хуб дӯстони азиз, мошини навбатии мо ВАЗ 2106, солаш 1985, мотор 1.6, сӯзишвориш газ, коробка передачаш механик. мошинча дар ҳолати хуба, ягон дар надорад. мотор ходовой 4 баллон навайзадагӣ пусидагӣ надорад. краскаталаб ҳам нест, 4 дариш ручное. соҳиби мошин дар боло қайд карда ки мошин 100% ягон дар надорад, 6 моҳи дигар ҳуҷҷат дорад. ҳамин аввакида бояд аккумуляториш зарягӣ бидае. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин айни ҳол дар спиднаме, нархша 13 000 сомон гуфтесай. марҳамат, касе мошин харид, рақамҳои соҳибаш дар болои экран аст, занг занед, бо муомила дорад. хуб дӯстони азиз, мошини навбатии мо Mercedes Benz, солаш 1992, мотор 2, сӯзишвориш дизел, яъне саралка, коробка передачаш механик. мошин состояниш хуба, ягон дар надорад. мотор ходовой 4 баллон навайзадагӣ пусидагӣ надорад. мошин краскаталаб ҳам нест. соҳиби мошин дар боло қайд карда ки дискар амашкаш оригинал, дариш электропакет, 6 моҳи дигар ҳуҷҷат дорад. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин айни ҳол дар хуҷанд, нархша 42 000 сомон гуфтесай. марҳамат, касе мошин харид, рақамҳои соҳибаш дар болои экран аст, занг занед, бо муомила дорад. хуб дӯстони азиз, мошини навбатии мо Opel Astra F дар кузуфи универсал, солаш 1996, мотор 1.6, сӯзишвориш бензин ва газ. мошин состояниш хуба, ягон дар надорад. мотор ходовой 4 баллон навайзадагӣ пусидагӣ надорад. соҳиби мошин дар боло қайд карда ки мошин 100%, 6 моҳи дигар ҳуҷҷат дорад, краскаталаб ҳам нест, дариш электропакет, коробка передачаш механик. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин айни ҳол дар ҳисор, нархша 39 000 сомон гуфтесай. марҳамат, касе мошин харид, рақамҳои соҳибаш дар болои экран аст, занг занед, дигар маълумоташа ахири соҳибаш пурсон шуед. хуб дӯстони азиз, мошини навбатии мо Opel Astra G дар кузуфи универсал, солаш 1999, мотор 1.6, сӯзишвориш бензин ва газ, коробка передачаш механик. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин айни ҳол дар душанбе, нархша 49 000 сомон гуфтесай. марҳамат, касе мошин харид, рақамҳои соҳибаш дар болои экран аст, занг занед, бо муомила дорад. хуб дӯстони азиз, мошини навбатии мо Советский ВАЗ 2112, солаш 2007, мотор 1.6, сӯзишвориш бензин. мошин состояниш хуба, ягон дар надорад. мотор ходовой 4 баллон навайзадагӣ пусидагӣ надорад. соҳиби мошин дар боло қайд карда ки мошин 1 соли дигар тонировка дорад. хулоси гап,
документи солонаам дорад, рулш гидравликай, дар 100 километр 8 литр расход дорад, коробка передачаш механикай, мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад, мошин айни ҳол дар Душанбе, нархша 22 000 сомон гуфтесай. марҳамат, касе мошин харид, рақамҳои соҳибаш дар болои экран астае, занг занем, бо муомила дорад. хуб дӯстони азиз, мошини навбатии мо Opel Vectra B дар кузуфи седан, солаш 1996, мотор D, сӯзишвориш бензин ва газ, коробка передачаш механик, мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад, мошин айни ҳол дар кони бодом, нархша 36 000 сомон гуфтесай. марҳамат, касе мошин харид, рақамҳои соҳибаш дар болои экран астае, занг занем, бо муомила дорад. мошин состоянияш хуб, мотор ходовой 4 баллон навай, задагӣ пусидагӣ надорад. соҳиби мошин дар боло қайд кардагае ки мошин 100% ягон дард надорад, краска талаб ҳам нестай, 6 моҳи дига ҳуҷҷат дорад. марҳамат, касе мошин харид, рақамҳои соҳибаш дар боло экран астае, занг занед, дига маълумотош хиди соҳибаш пурсон шавед. хуб дӯстони азиз, мошини охирини мо Opel Astra G дар кузуфи хачибек, солаш 1999, мотор 1.6, сӯзишвориш бензин, коробка передачаш механик, мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад, мошин айни ҳол дар ёвон, нархша 43 000 сомон гуфтесай. марҳамат, касе мошин харид, рақамҳои соҳибаш дар болои экран астае, занг занем, бо муомила дорад. мошин состоянияш хуб, ягон дард надорад, мотор ходовой 4 баллон навай, задагӣ пусидагӣ надорад. соҳиби мошин дар боло қайд кардагае ки мошин ясола ҳуҷҷат дорад. марҳамат, касе мошин харид, рақамҳои соҳибаш дар болои экран астае, занг занед, дига маълумотош хиди соҳибаш пурсон шавед.